мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо назардошти эҳтиёҷоти сокинон ва меҳмонони пойтахт ба хизматрасонии нақлиёти истифодаи умум марҳила ба марҳила хатсайрҳои нави мусофирбариро таъсис медиҳад. барои роҳандозии фаъолияти хатсайрҳои нави мусофирбарӣ дар минтақаҳои марзию маъмурии ҳудуди пойтахт харидорӣ, воридот ва истеҳсоли автобусҳои замонавӣ имкони мусоидро фароҳам овардааст. тибқи иттилои муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон, хатсайрҳои нави мусофирбарӣ бо инобати ҷойгиршавии бозору марказҳои савдо, минтақаҳои аҳолинишини канории шаҳр ва пайваст кардани ҳудудҳои марзии пойтахт ба марказ таъсис дода мешавад, то эҳтиёҷоти истиқоматкунандагон ба хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ бароварда карда шавад. шурӯъ аз 12 апрели соли 2022 дар заминаи хатсайри микроавтобусии 15, хатсайри нави автобусии 15, маҳаллаи 103, шаҳракҳои 192-193, маҳаллаи Ховарони ноҳияи Шоҳмансур ба фаъолият оғоз кард. автобусҳои нави тамғаи Кинглонг дар хатсайри 15 тавассути кӯчаву хиёбони Шерализода, Ғафуров, Шамсӣ, Сино, Шерозӣ, Айнӣ, Баламатзода, Назаршоев, Аҳмади Дониш, Дӯстии халқҳо ва шаҳракҳои 192-193 маҳаллаи Ховарони ноҳияи Шоҳмансур ҳаракат менамоянд. мусофирон мегӯянд равоо бо автобусҳо беҳтару бехатар ва бароҳат аст. автобус хубтарае ай микроавтобус, барои ки микроавтобус худаш 15 тамсо ҷои нишаст дорад, 50 нафар бор мекунад рӯй баро. ин автобусо шуд ҳама тарафа хубае. ба андешаи шумо бошад ҳамон микроавтобус ҳам дар баробари автобус ҳаракат кунад ё ки фақат автобус? Не, фақат автобус бошад бо хубтарае. масалан давлатҳои мисол хориҷ ҳастанд, ҳама автобусае, ҳамаш кушрек шуда ҳама тарафа. шумо да писанд омад? писанд омад. мо тарафдоре ки мисол ҳама мисол ҳама ҳамин линияга мисол автобус шабад, автобусҳо нағзанд ки масалан не кондитсионер доранд, мисол дар ҳаво мисол ҳарорат мисол гарма кондитсионер доранд нағзанд. пардохти ҳаққи роҳгиро ҳангоми хизматрасонӣ дар автобусҳои муосири тамғаи Кинглонг тариқи корти нақлиётӣ бароҳ монда шудааст. шумораи автобусҳо дар хатсайри 15 бештар аз 25 ададро ташкил медиҳад. ҳарчанд дар баробари автобусҳо микроавтобусҳо ҳам бо шумораи муайян мусофирбарӣ мекунанд, вале бештари мусофирон хизматрасонии нақлиёти калонҳаҷмро афзалтар медонанд. автобус хубтар аст хизматрасонӣ ки автобус бошад хубтар аст? ба назари ман ме автобусҳои калон бароҳат, кушод, равшан, я нафас мегирад. ин машҳур свор мешавад, дилат танг мешавад, дан ба дан, дин ба дан. шумо аз хатсайри 15 истифода мебаред ҳангоми равоҳо дар шаҳр? бале, дар баъзан вақтҳо истифода мебарам. шумо маълумот доред ки дар хатсайри 15 автобусҳо ба фаъолият оғоз кардан дар баробари микроавтобусҳо? бале, якчанд рӯз пеш нишастагӣ будам. беҳтарин миннатдорӣ худ ба раиси шаҳр мерасонем ки қадар ободиҳо шидаи ҳама дар то ҷое ки хоҳӣ ба ҳама ҷои дар корӣ дар ҳама хатсайрҳо ҳастанд автобус танқисӣ намекашем. мушкилоти нақлиёт нест? дигар мушкилот тамоман вуҷуд надорад. автобусҳои нав дар хатсайри 15 яке аз беҳтаринҳо автобус мебошад. автобусҳо беҳтар аст, чунки кушод бар ҳаво, кондитсионерҳо дар ҳавои чихе гарм аст, дар ҳавои наҳорӣ беҳтарин аст. хатсайри автобусии 15 ба корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус 3 тааллуқ дорад.
як гардиш дар ин хатсари мусофирбарӣ наздик ба 40 километр аст. вақти як давр 100 дақиқаро ташкил медиҳад. фаъолияти автобусҳо дар хатсари рақами 15 аз соати 5 шурӯъ шуда соати 20 ба анҷом мерасад. дар идораи автобусҳо ронандагони бо таҷриба ҷалб гардиданд. масъулини корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус мегӯянд, бо роҳандозии фаъолияти автобусҳо дар заминаи хатсарҳои микроавтобусӣ мусофирон имкон пайдо мекунанд ки аз имтиёзҳои соҳаи нақлиёт бархурдор гарданд. масалан, пардохти ҳаққи роҳгиро тавассути корти нақлиётӣ имтиёзи ҳар нафаре ки қонунгузор ба ӯ барои равоот дар нақлиёти истифодаи умум афзалият додааст, истифода бурда метавонанд. хатсари 15 20 адад автобус кор мекунад. дар нақша дорем дар рӯзҳои наздик пуррагӣ ба автобус шурӯъ мекунем, сар мекунад. 30 адад автобусро ба кор мебарояд. айни ҳол дар байни 20 адад автобус микроавтобусро фаъолият карда истод. мо дар оянда нақша дорем 100% автобус мешавад. хатсайри автобусӣ мешавад. автобусҳои ватанӣ дорем. дар оянда бо хатсайрҳои нав мекушоем, автобусӣ кор ба фаъолият меравад. автобусҳои тамғаи кинглонг бо дарозии 12 метр ва 43 ҷойи нишаст имкон доранд дар як ҳаракат 70 мусофирро интиқол бидиҳанд. мусофирон мегӯянд, хизматрасонии автобусҳо нисбат ба мусофирбарии микроавтобусҳо бартарият дорад, чунки автобусҳо танҳо дар истгоҳҳо таваққуф карда ҳамзамон дохили васеъ, барҳаво ва баланду равшан доранд. дар ин замина ёдрас мекунем ки ҳамлу нақли мусофирон тавассути автобусҳои муосир дар чанд соли охир сатҳи хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятии шаҳри Душанберо ба маротиб беҳтар гардонид. таҳлилу омӯзишҳои коршиносони соҳа низ исбот кард ки бо ҷалб гардидани автобусҳои нав ва бартарӣ додан ба фаъолияти онҳо ҷамъшавии шумораи зиёди воситаҳои нақлиёт дар кӯчаи хиёбони асосии шаҳри Душанбе коҳиш ёфт ва ба ин васила бехатарии дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ таъмин гардид. шумо ҳамчи як донишҷӯ ҳамин хизматрасонии автобусҳо аз кадом ҷиҳат мувофиқ аст? ҳам барои мо кӯмак мешавад барои мақсад роҳгиро, ҳам арзонтар, ҳам хубтар аст. як рӯза ҳамин афтоб гарм буд, ҳаво тафсон набуд, ҳамун рӯз мебиромадем, ҳамин ба ҳамин дараҷа кондитсионерро ҳавои салқин буд, хушрӯ буда, я роҳат карда мерафтем. автобусҳо барои мусофирон нисбат ба микроавтобусҳо дастрас буда нақлиёти буҷавӣ ба шумор мераванд. мусофирони масири 15 бо эҳсоси дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар самти беҳтаргардонии хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ мегӯянд, ба фаъолияти мусофирбарӣ сафарбар гардидани автобусҳои нав онҳоро хушҳол кардааст. хизматрасонии автобусҳо нисбат ба микроавтобусҳо чӣ бартарият дорад? Кушод, барҳаво, озоду вай мерием. Микроавтобусҳо хай медонастам чӣ проблема дорад. Одам бисёр, баъзе ҷоба меистад, баъзе ҷоба сустай мекунад, баъзе ҷоба вай мекунад, хеле тез ҳайкунӣ мекунад. Ин беҳтар нест. аз рӯи реҷаи корӣ рафтан омадан мегирад.
аз соли 2019 дар як қатор хатсарҳои микроавтобусӣ ҳаракати нақлиёти ғунҷоишашон калон ба роҳ монда шуд ва дар оянда низ ин раванд идома ёфта бартарият ба мусофирбарии автобус ва троллейбусҳо дода мешавад. ҷаҳонгир шарипов ронандаи автобуси хатсари 15 мегӯяд идора кардани автобусҳои кинглонг осон ва роҳат аст. ронандагон кӯшиш мекунанд аз рӯи ҷадвали муқарраршуда ҳаракати худро ба роҳ монанд. барои мусофир ҳамеша суханҳои нек, пиндори нек, рафтори нек лозим. аз мусофирон эҳтирома хоҳиш менамоям ки дар истгоҳҳо мунтазир шаванд, аз беруни истгоҳ дағалона рафтор нанамоянд. мусофирон низоми пардохти электронии ҳаққи роҳгиро дар нақлиёти истифодаи умуми шаҳри душанбе аз ҷумла дар хатсайри рақами 15-ро ҷонибдорӣ мекунанд. онҳо мегӯянд ҳамакнун ҳангоми истифодабарӣ аз хизматрасонии автобусҳо ҳаққи роҳгироро нисбат ба микроавтобусҳо камтар пардохт мекунанд. масъулини корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус 3 изҳор медоранд ки ҳамарӯза бо ронандагон корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд то онҳо ҳангоми хизматрасонӣ бо мусофирон хушмуомила бошанд. мусаллам аст ки вақте хизматрасонӣ дар як хатсайр ба таври қаноатбахш ба роҳ монда мешавад, табиатан зангҳои шикоятии мусофирон ҳам ба телефони боварии корхона кам мешавад. бо таъкиди ин нуқта намояндагони корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус 3 мегӯянд мусофирон ба телефони боварии корхона занг зада аз сатҳи хизматрасонӣ ва сафарбар кардани автобусҳои муосир дар хатсайри 15 изҳори миннатдорӣ мекунанд. хатсайри автобусии рақами 15 дар заминаи хатсайри мусофирбарии микроавтобусӣ таъсис ёфт. қисме аз мусофирон аз рӯи одат имрӯз ҳам мехоҳанд автобус чун микроавтобус дар ҳар ҷои номувофиқ таваққуф кунад. аз ҷониби дигар дар масири ҳаракати автобусҳои хатсайри 15 маҳаллаҳое ҳастанд ки истгоҳ надоранд. умедвор мешавем ки дар хати ҳаракати автобусҳои 15 истгоҳҳои муосир ҷойгузорӣ ва дар дохили он ҷиҳати харидорӣ ва пур кардани тавозуни кортҳои нақлиётӣ терминалҳои пардохтӣ насб карда мешавад.